рости як таъссуроти бисёр бой бо назардошти оне ки таърихи 90-солаи рӯзномаро тавонистанд кормандони имрӯз маъмурияту роҳбарияти имрӯзи рӯзнома бо роҳбарии Носирҷон Маъмурзода масалан муаррифӣ намоянд ва имсол чун ҷашни 90-солагии рӯзномаро ҷашн гирифта буданд як рӯзномаи хотироте доданд ки масалан аз 90 саҳифа иборат ва ҳамаи таърихи рӯзнома умедвор ҳастем ки аз ин ҷо ёфтан мумкин аст. ҷалби ҷавонон ба кор бисёр хуб буд, яъне ки гӯшаҳои хотирот, гӯшаҳои ҳамчун намунаҳои рӯзнома аз аввали рӯзҳои бунёди рӯзнома, ҳамчун осорхона дар назди рӯзнома масалан беҳтарин ин як намунаи фаъолияти дилсӯзонаи кормандони рӯзнома буд ва умедвор ҳастем ки он натиҷаи заҳмати ҳаракату талоше ки кормандони рӯзномаи вилоятӣ бо номи Хатлон доранд метавонанд беҳтарин як сарчашмае бошанд ки ҳамчун муаррифгари ваҳдати миллии Тоҷикистон, истиқлолияти Тоҷикистон ва ҳамаи дастовардҳое ки тӯли ин 10 солаҳо ба даст омадаасту барои насли наврас яъне бори дигар як саҳифаҳои таърихӣ бунёд намоянд, эҷод намоянд ки як муаррифгари ҳамаи дастовардҳои беҳтарини ваҳдату истиқлолият бошад. Барои ҳар яки шумо барори кору муваффақият хоҳонем.